салом алейкум бародаро ва тамошобинони канали Лендавлод ва дӯстдорони барномаи Хотира. Чикаре ки хтон дестем меҳмони деми барномаи мо Акои Саид АК Салом алейкум. Ана як бори дигар подтвердид кине ки шумо ба розигии хтон омадаги барнома. Бале, якм барномаи бародара кати додихи додем ва барномаи интеллектуалӣ бигем ба қувват ва чизи қизиқи камтар доштагӣ хоҳиш кардем ки дар барнома иштирок кунем. Мақсад ки мо визиф додем ака қабул кардагиян. Ана хай бо шартҳои барномаи бори дигар шуморо шинос кунем. барнома ай се қисми иборатай, яъне якм, дуюм, сеюм давр дора. Даври якм, дуюмаш 4 саволӣ доранд. Даври финалиш бошад, даври сеюмаш 2 савол дора ки ӯ даври финалиш беҷавобай. Мақсад ҷавоб надоранд саволош ва даври аввалаш дар 4 саволи аввал, яъне бо 2 ҷавобиян. Даври дуюмаш бошад 4 ҷавобиян ва даври сеюмаш хеле гуфтем беҷавобанд ва 2 саволи аввалаш 10 сомонай, 2 саволи дуюмаш 20 сомонай, сеюм чорумаш, баъд 30, 40, 50, 70, 150, баъдам хе мерава мақсад то 500 сомонай. Ана плюс шидан мегирам мақсад 500 сомон ҷамъ шохида. Агар тайёр бошен як барномаро сар мекунем, баъд як чиз дигаша хотиррасон кунем ки як ҷони дигар доре гуфти гапо, хеле какай доди худо ҷон гуфта будан, як ҷони зиёдӣ дора. Вақте ки як савол дар сӯхтем мисол далчи бо мере, ин шанстон як тай. Ана як тай дига помош зала доре ки аимҷа любой каса вибр мекунем, мақсад як саволтонда ёрдам мекунанд. Баъд тайёр боше барномаро сар кунем. Гап нест, сар мекунем. сар мекунем даври аввали барномаро, яъне саволи якм. Не, дуруст гуфтӣ. Сар мекунем барномаро саволи якм. Хайр рафтем. сар мекунем барномаро, яъне даври аввалша саволи якм. Чӣ хеле ҷон гуфтан. Донишгоҳи техникии Тоҷикистон, яъне политехнический, ба номи кист? Варианти А Бобоҷон Ғафуров, варианти Б Муҳаммад Осимов. Муҳаммад Осимов. Бе ягон фикр, бе ягон ҷавоби шумо. ҷавоби шумо дурустай. Бале, ман ин савола специально вайкараги вибр кардагим ки ба ҳамира хороборто мисора мегзарем. Мақсад гуфтагим ки саволое ки дар иҷо овардагиа ҳамаш оид ба ё ки спеси иштирокчӣ мешавад ё ки интересҳои ҳамун иштирокчие ки дар ҳаёт доранд. Ва мегзарем ба саволи дуюм. хурдтарин устухонҳои бадани инсон дар куҷо ҷойгир аст? Варианти А дар гӯш, варианти Б дар ангуштон. Дар гӯш. Дар гӯш. Номошон гуфта метавонӣ? Болғача буд яташ. Агар хато накунем яташ дигаш лабиринт ном дора. Не, тоҷикиёш. Тоҷикиш кати лабиринт ана урусиш кат медом яташ лабиринт ном дошт, ята дигаш болғача ном дошт. Ба хай худаш анатомия гӯши дарунӣ гӯши. Болғача ҳам бо русӣ буд? Не. Болғачаш урусӣ кати дига чӣ ном дора? Малаток карчи. Ёкам. Короче гӯши анатомияш гӯши берунӣ, гӯши мобайнӣ, гӯши О, гӯши мобайнидан? гӯши мобайнӣ дар лабиринт дар гӯши мобайния ё болғача ё дар гӯши даруния ҳам хале. Не, мақсад ки дар гӯшай ва номошон болғача сандон рақобат. Бале. гӯши дарунда боша вай ҳалзун палзун вай рецепторош уже дар биранан. Ана ҷавоби шумо туғрия, яъне устухонҳои хурдтарини одам ки миллиметра чанд ка ҳаҷмоша намедонем, ки хурдтарини бадан дар дохили гӯши одам мебошад. Мегзарем ба саволи сеюм. Абу Али ибни Сино кадом сол ба дунё омадааст? Варианти А 970, варианти Б 980. Аниқ? Ма ин савола чӣ ба вибр кардам ки шумо донишгоҳи тиба буд кардагин ва дар ҳамун даъни дарозада, яъне
сурати устод задагиян ва солшам дар ҳамҷо қайд кардагия. Гуфтум шояд шито давая ғалтида боша ягон вақте. Яъни 970 ва 980. Яъне дар деҳаи Афшана ба дунё омадагиян ва дар Эрон соли я подсказкаша наметавонам. Соли 1037 дар Эрон вафот мекунад. Яъне соли 980. 970 якум вибор кардем. Не, вай точно 77 сол. Мутмаин дар. Чиқар 77 сол? Охи 57 67 мешавад ҷадози вариантҳо. 970 980. Бале. Ҳазору чанд 1037. Яъне ҷада мешаванд 57 сола ёки 67 сола. давай 970. алиш намекунӣ варианта. Не. Аниқ. Мутаассифона ҷавоб нодуруст аст ва Билай бай. устод Абу Али ибни Сино соли 980 дар деҳаи Афшана ба дунё омаданд ва соли 1037 аз олам чашм пӯшиданд. Шансе ки акаи Саид доштанд, яъне шансшон сӯхт ва Аҷон пиз. охирон варианти мақсад ҷоншонай ва мегзарем ба саволи охирони даври аввал. Кадом сол Сталинободро Душанбе номиданд? Вариантҳо ҳаст: 10 ноябри соли 1961, варианти Б 16 октябри соли 1929. 929. Ами соли 1929 ё 1927 короче душанбе шага мумкин падвоқ давай шай числои ами 16 чанд гуфти? 16 октябр. Шояд падвоқ дар числош боша. Неке точно вай варианти дигари 60 чанд гуфти? 61 1961 61 шидаги нест. Душанбе Сталинобод не. 80 солаги душанбе рафт. Не, Душанбе Сталинобод не, Сталинобод номи Душанбе. Душанбера Сталинобод кадаги не, Сталинобода Душанбе кадагиан. Пеш Сталинобод буд, ба Бале. Душанбеш кадан. Бале. Аму 929 шидаги. Аскольки мегум ку о соло 80 солаги пойтахт буд. Агар у 67 ки боша вай уже аниқ нест, я наму варианти дигари. Агар саволи хали набоша, аму числош ҳам хато нагуфтеста боши. Не, вай числош хато нестай, мақсад Хали саволи беҷавоб боша агар, ба фикр меам хали вариант доштите да чи да категории Лионел Месси Суарес баё. Не, вообще ҷавоб надошт ку. Я саволшам хали. Не, вай саволи чӣ буд ба фикрам? Саволи Я таж вообще ҷавоб надошт ку. беҷавоб вай саволи финалӣ буд ва ҷавобе ки шумо гуфтесте алиф сармоя буд. 2 соли 16 дошт, праздникҳоро мондагӣ будем ки шояд минусш кунанд. Ва ҷавоби варианти шумо 29 соли 1929. алиш намекунӣ? Не, агар пойтахт Душанбе аму пойтахти Тоҷикистон. 80 солаги пойтахт буд. Шояд ай таъсисёбӣ шаҳри Душанбе, яъне А может Сталинобод буду пойтахт буд? не, аввал Душанбе буд, баъд Сталинобод мешавад, баъд бо Душанбе мешавад. А точно агар не 67. 61. 61. Ихе ки гирем. Мана ин вариантона алиш намекунӣ? Майл. Амхе. Ва ҷавоби шумо комилан дуруст аст, яъне 1961 10 ноябр Сталинобод обратно ба номи Душанбе гузаронида мешавад. Ба ҳамин якум давр паси сар шуд гуфти гапҳо, мегзарем ба даври дуюм.
мегзарем ба даври деюми барнома ва саволи панҷум, яъне якум саволи даври деюм. Полуфинал. Зайниддин Зидан. Ман медонам ки шумо дар футбол ҳам интереси калон доред. Зайниддин Зидан дар тамоми карьерааш соҳиби чанд гол мебошад? Варианти А 427, варианти Б 203, варианти С 113, варианти охирон бошад 156. Ана ҳамира ба назар гирифта. За сборную он выступал хорошо, гуфти Урусо. Знаеш, гуфтане ки дар сборни бисёр гол дадагиай. Не ҳамчун игроки сборни соз гол мезада, а вот по клубам уха хорошо набуд. 400 чанд сразу меғалта. Хай Аниқ уха назадаги. барои ки бомбардирои централи нападаиши баъзешон гол доранд. 203 хали скользкий рақамай, анам 100 чанд 156 ё ки 113. Ана мо байни барномада байни саволода як подсказка дорем ки дар сборниш ногуфта намонем 31 гол дорад. За сборную. Бале. Дар 130 бози хато накунам хеле 100 чанд бози дар сборни кадагиай. Ё ки намедонам мумкин зиёдтар, не ки 31 гол дора аниқ. Ай тарафи дастаи Фаронса гуфти гапо. Сборни 156. 113 слишком камай барои. Ками бадай уже. Барои хели популярность барои хели. 206. 206. 203. 203. ва ҷавоби шумо 156. Бале, 156. бениҳоят хуб, ҷавоби шумо туғра, яъне 156, 125 гол дар клубни карьераш дора ва сборнида боша 31та. Дар 600 хато накунем 28 ё ки 38 бози ҳам ха гол задагиай. Ака у вақт футбол дига буд. Ака футбол ҳам дига буд, не ки ин қадар популярност ба ин қадар гол. Хай мумкин ки ранги Вай смотря да кадом позитсия? кадом позиция, якимиш диимиш ки смотря чӣ хали гузаштам футболист карьераи футболнишада. Чи в Ювентусе, чи Реал. Мақсад дастои нагзаштагиай, Франсияра чемпионам кардагиай, там Еврорам гирифтагиай. Барои ҳамин номуш монд ба фикрам бо 3 бор подряд кати Реал Мадриди мо чӣ гирифту? Ана барои Реал Мадриди шумо. Мегзарем ба саволи. Не, савол барои футбол уже гузаштаи ва шаққисм ша мақсад диим саволи даври диим да мегзарем, яъне оид ба спецтонай. Яъне гурдаҳои одами солим дар давоми як шабона рӯз, яъне 24 соат то чанд литр хуна филтр мекунанд. Вариантода ҳаст 2000 литр, варианти Б 1700 литр, варианти С 1500 литр, варианти Д 50 литр. 1700. Яъне агар хато накунем дар давоми 5 ё 6 Точно число дақиқа надора охи. По медицински буги ай numechand то numechand давай. но интернета гуфтагиян точниша ки ба гуфтаи чон одами солима мақсад дар назар дорам ва ё ва ногуфта намонем ки дар давоми 5 ё 6 дақиқа хуни организми одам як бор уже филтри гурда мегузара ва ин значит нишонаи ура метавад ки варианти Д мо автоматически нест 50 литр меғалтада. Якни мазорам агар хай нигоҳ ки 5 литр дар 5-6 дақиқа значит хай 5 дақиқа да ҳисоб кунем. 5 литр 50 дақиқа да 50 литр значит 1 соата 60 литр. Итак 6 кара 10 600 якни мазор 2700. Средниша гирифта боша 1700 ҷо гирифта. Не ки ман точно медонам ки ман дар барномаи оё медонед кадаги ман мира то 2000 литр гуфтагим.
то 2000 2000 ноиҷа средниша дар назар дорам. средни агар ба вақти ҳози гуфтагӣ дар 5 дақиқа ки 4.5 литраш бай кунад 1500 туғри мегирад, барое ки нигоҳ ки 10 соат да 500 бо 10 соат да 500 бо 4 соат да даже 1500 мешава ба филмухелӣ вақтша гуфтестам ку ҳаму ба минут тақсим кардагиян ҳами аз 3 минут то 6 минут аниқ и як бор дар организми одам тамоми хуне ки ҳаракат дай хунои захиравиш не тамоми хуне ки ҳаракат дай як бор давр мезана ва ай филтри гурда мегзарад. Значит варианти шумо анамиҷа охи ма минимал ниша тирашёд гирифта ё максимал ниша средниша чӣ подсказка кардам ништяк 1700 не ман средния ки ба мақсади чӣ буду ки одами яъне гурдош солим мақсад здоровый человек. Значит ҷавоби шумо 1700 ва ҷавоби шумо комилан дуруст ай, яъне гурдаҳои одами солим дар давоми 24 соат яъне як шабона рӯз метавонанд то 1700 литр хуна филтр кунанд ва бениҳоят як вазифаи қин барои гурдаҳои одами солим ёки ҳамаи одам ҳама намуди одамо барои ҳамин гурдаҳоро эҳтиёт кунед. бале шуморо гуфтестай мегзарем ба саволи сеюми даври дуюм. Шаҳри Истиқлол дар кадом вилояти ҷумҳурӣ қарор дорад ва номи пешинаи ӯ чӣ буд? Чист? Вариантҳо да ҳаст. Ин вариант ай сабаби қин будагиш ҳар сеи вилоятҳоро қуш кардагӣ ай камтар душвор айда подсказкам шояд накунем яъне варианти а дар вилояти суғд ва номи шаҳр бошад Табошар. Варианти б бошад вилояти суғд номи шаҳр Искодар. Варианти с вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ном Бартанг. Варианти д бошад вилояти Хатлон ном Левакан. садфоиз ва ямая вақфамидам дига чӣ да буд мафтун номуш Значит Истиқлол шудаги нест. помуш зала ҳаста шаурма хӯрдеста ба фикрам ҳамун суғда бугӯ як бор Вилояти суғд яъне шаҳри Истиқлоле ки ҳозир номаш Истиқлол шудаги пештара дар кадом вилоят буд ва номи ӯ шаҳр чӣ буд? Ин савол уже ба зал рафт ба фикр ман. Вилояти суғд ҳаст варианта вилояти суғд ҳаст яъне Табошар яъне савол ҳамин ки номи шаҳри кадом шаҳр Истиқлол шудаги ай шаҳри Истиқлол пештараш дар кадом вилоят буд ва номи ӯ шаҳр чӣ буд? Варианти суғда вибр кардестиян дар суғд ҳаст ду вариант яъне шаҳр яъне подсказкаи помощ зала ҳозир рафтестай да варианти Табошар. суғд Табошар айна интихоб кунед вариантно не мақсад ки мо гуфтестем ки дар кадом вилоят шудаги ай тағйирот барое ки помир дамна шаҳр шуд рафтум Истиқлол кардам дар вилояти суғд 50 километр наздикии давай вилояти суғд шаҳри Табошар гашта Истиқлол шид. шумо помощ залара яъне уже ба назар гирифта ба ҳамаи мақсаде биромаде ки дар пеши одамое ки зал даштагиян компютера ва ё бениҳоят саволчон Google дорам ва Википедия ҳеҷ вақт наметавонад зала фреб кунад. шояд хай намедонам алишер ука дӯсте нест ва ҷавоби зал Табошар яъне варианти А правилняй соли 2012 соли 2012 яъне шаҳри Табошара мегардонанд номша ба Истиқлол. Мегзарем ба саволи охирони
даври дуюм, яъне пеш аз финалӣ саволи ҳаштум мешавад обшӣ дар барнома ва чорум саволи дуюм дав. Аз соли 2000 то соли 2010 халқи рус чанд фисади шаҳрвандони Тоҷикистонро ташкил мекарданд? шаҳри чӣ? Аз соли 2000 то соли 2010, яъне халқе ки дар гражданиное ки Россия граждан. русан, русзабоно чанд фисади аҳолии Тоҷикистонро ташкил мекарданд? Аз соли 2000 то 2010. ва одамоеш ки тоқа гражданини ҳамиҷаанд, мақсад шаҳрвандони тоқа ҷумҳурии мо. Вариантҳода ҳаст 22,5%, варианти Б 13,26%, варианти С 17,63%, 7,63%, варианти Д бошад 1,11%. Чӣ? Аз соли 2000 то 2010 Да. шаҳрвандони Тоҷикистон ки русзабонанд, ҳолини хуншон русӣ, чанд Неки гражданини фисади Тоҷикистонанд. неки гражданини Тоҷикистонанд, чанд фисади ҳамун шаҳрвандони Тоҷикистонро ташкил мекунанд? Анаки фаҳмидед? Анаки вариантҳода ҳаст 22,5, 13,126, 7,163, 1,11. 11 слишком малай, камай. Ва ира биёхай як Хотя иха гирем агар ай 91 то 2000 бисёрш рафтам рафта боша, мондагиёш пас аз ҷудо шудан, яъне баъди давлати сер, иқтисодӣ. баъди ҷанги ай усы яъне помиш зала уже тамом шудагиай, хоҳиш мекунем ки ай зал ҷавоб наган Не, о, тоғри аст. ва барои бозӣ шаффоф гузашта мекунем. 17 чанд фоизам бисёри бада, хотя 1,11, яъне ма дар кадом китобчаи хонда будам, короче дар Тоҷикистон 92% то соли 2010 тоҷик дар Тоҷикистон 92%, 93% халқ диниш ислом аст. Ҳаме ки дар Тоҷикистон ани хичон русан, яъне ваёш авайша ба назар мегирем ки ҷада халқи афғон ҳам ҳастай, узбек ҳам ҳастанд ки ваё ҳам диншон мисол аз ислом ислом мехмонад. не ака Афғонистон узбек майле. Не, мақсад ки агар 90% ша тоҷико ташкил кунанд бо ваёша агар минус кунен, 13 вариант 13 меша. яъне 22 мерава ва гуфти шумо автоматик. биё ба назар мегирем ака як чизи дигара. Дар кӯчатон мисол кӯчатонда аз чанд кас як кас русае ки гражданини ҳамиҷа бошад? Ози дар ҷое ки мо зиндагӣ дорем, ҷо дар рус бигем нестай. Пеш мо дар Ватанасоз зиндагӣ мекардем. То соли 2008 то соли 2008 як 4-5 ҳамсояи рус доштем Ватанасоз. Яке бар рафтам. ҳама медонам ки русзабоно бисёр дар ҳамин территорияи селхоз буданд, медгородокда буданд, якум советскида буданд. Но 13%. Это слишком ай ба фикрам. Яъне аз 100 кас 13 кас ва 13%. Ма хиёл мекунам камтар аю, не ки вероят нести бо ҳамун гапе гуфти ку нашуд ислом, нашуд диншон, хотя это может играть роль. Хавлистонамон пур шуда бисёра не 13%, ая хавлистона. Яъне ҷавоби шумо 13,26%. Да, шояд бошад. яъне ҷавоби шумо нодуруст аст. Ё 70 ё яки чанд? 1,11%. яъне Эо 22 тош. варианте ки 100% хато буд ва минус кардан, як бори ёша поправит кардан. мақсад бале, яъне 13,26 аз соли хато накунам 1959 то соли 1989 будагӣ ай. ва аз соли 1989 то 2000 ма бале 7,163 будагӣ ай. баъд аз вай уже бениҳоят шуморашон кам шудагианд шаҳрвандоне ки русзабонанд 1,11% шудагӣ ай. яъне чӣ хеле ки дар барномаи гузашта карда будем, яъне бурди акои Саидмонам ба мисли акои доди худомон 6 сомонӣ
яъне аз Эй, даври насуд. аввал вақте аз як давр гузаштӣ ӯ давра уже сумаш намесӯзад. Яъне бурди шумо даврам бояд намасӯзад. охирон давр буд ва агар и давра мегузаште 250 сомон уже сейв мекардед ахтон. ва бурди шумо яъне 60 сомония ташкил мекунад ки чихеле ки дар барномаи гузашта қатъи якай доди худо карда будем барои интересни шидани барнома як саволи финалира барои шумо пешниҳод мекунем шояд ки ирам бидоне ва ине ки ягон призи шуморо барҳам намекунад просто барои интереснигии барнома Байн. барои мухлисо. Саматотропин гуфта чиро мефаҳмед? чихеле ки гуфтем вариантҳои финал беҷавобанд. бале гармонай вале гармони чиз кадом железа ба фикрам да гипофиз ҳосил мешаванд ки барои чӣ намедонам аёдум омадаги вале агар шумо ҳозир дар финал қарор медоштед ҷавоби шумо бале ҷавоби шумо қабул намешид чи ваки ниточни варианте ки пранестай мақсад пранестай ва гармони бале дуруст гуфте ки ба гармони яъне аз гипофиз ҳосил мешавад аз қисми пешаш ва гармоне ки қадбасти одама вай мекунад идора мекунад ва гармони қадкашӣ меноманд ки гармони саматотропин и саволама барои докторо ва подсказка ки гармони қадай барои қади дрози худ мондаги ва шуморо ҳазору раҳмат мегем як бор барои яъне иштирок дар барнома ва даври дигари барномамона чӣ хел карданем яъне барои интихоби иштирокчии оянда мо 3 нафара галасаванда монданем ки ӯро метавонанд ки ай комментарие ки закрепи чидагиай бидоранд галасават кунанд ва шумо яке аз онҳоро барои мо пешниҳод кунед. Не варианто не мақсад ягон одама ай ҳамун се кас шумо пешниҳод кунед ки кадом одам арзандае ки ҳамун тройкада бошанд ки мо галасаванда монемшон номи се кас ҳама бугум не як кас ша биге шумо мо ду кас дига ша пеши худ мо мемонем ва галасаване мемонем ки кӣ бояд иштирок кунад дар барномаи оянда. яъне шуморо бачаҳо бародаро бисёр хоҳиш кардаги буданд ва ма бе галасавания бе хоҳиши комментаторо шуморо даъват кардам визит додам ки вая акаи шаҳриёра слим бениҳоят варианти мақсад барое ки барнома чӣ гузара қызықтар гузара ва вакам мақсадам хали саводаш фаҳмиш хеле хубай мешидем си шурикагун акаи шаҳриёра гуфтаистам варианти ма акаи шаҳриёр бениҳоят варианти хуб пешниҳод кардагиам ва як чиз дигара хотиррасон кунем баҳри одамое ки номошона менависанд мисол ака и барнома имина чанд қад саводнокӣ одама нишон наметиявӣ но ба чанд дараҷае метавона ки исбот куна илми ҳаму дигар хотира ай чӣ хеле ки ҳами номи барномае айнон ира барнома албатта хондагӣ мақсад раст дар ҳамин барнома иштирок дорию дар ҳаминҷа иштагӣ та аниқира хондагию оё ки дар хотират ҳаст ё ки не ҳамира месанҷӣ оё ба хотир доварда метавонӣ ё ки не ва шуморо ҳазор раҳмат мегем барои иштирок бурди шумо 60 сомона ки мо вая дар пеши камера дида наметавонем бародар ҳазор раҳмат барои иштирок зинда бошед то барномаи оянда